ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. охири моҳи август дар намоишгоҳи байналмилалии Экспо 2019 Пекин рӯзи миллии Тоҷикистон доир мегардад. аз гӯшаи Тоҷикистон дар ин намоишгоҳи байналмилалӣ ки 29 апрел оғоз ёфт, то имрӯз беш аз 1 миллион нафар боздид намуданд. дар як рӯз аз гӯшаи Тоҷикистон дар ин намоишгоҳи байналмилалӣ 15-25 ҳазор ва дар рӯзҳои истироҳатӣ 30-45 ҳазор нафар дидан менамоянд. бояд тазаккур дод ки гӯшаи Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии боғдории Экспо 2019 таҳти шиори боғдорӣ дар рушди деҳот фаъолият дошта, яке аз сербинандатарин гӯшаҳо маҳсуб меёбад. намоишгоҳи байналмилалии Экспо 2019 дар Пекин таҳти унвони ҳаёти сабз манзили зебо гузаронида шуда, аз он ки зарфи 5 моҳ идома меёбад, интизор меравад 16 миллион нафар боздид намоянд. идомаи ахбор. давоми солҳои соҳибистиқлолии Тоҷикистон ҳукумати мамлакат дар самти беҳдошти соҳаи маориф тадбирҳои зарурӣ андешида, аз ҷумла таъмиру таҷдиди муассисаҳои нави таълимӣ вусъати тозаро ба худ касб намудааст. сохтмон ва таҷдиди муассисаҳои таълимӣ дар ноҳияи рӯдакӣ идома дошта, аксарияти онҳо то соли нави хониши 2019-2020 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. гузориш аз ноҳияи рӯдакӣ. дар доираи омодагӣ ва сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҷабҳаи бузурги ободонӣ созандагӣ бомаром ҷараён дорад. дар ин раванд бунёди симхонаҳои иловагӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 172 ҷамоати деҳоти чортепаи ноҳияи рӯдакӣ идома дорад. соли 2009 як бинои дуошона иборат аз 12 симхона барои 500 нафар дар ду баст сохта ба истифода дода шуд. тӯли 10 соли фаъолияти кории ҳамин муассиса аз сабаби зиёд шудани аҳолӣ дар ҳамин деҳа норасоии ҷойи нишасти хонандагон дида мешавад. 4 симхонаи иловагӣ сохта ба истифода дода шуда истодааст ва дар саршавии соли хониши 2019-2020 мушкилии ҷойи нишасти хонандагон бартараф карда мешавад. тибқи иттилоъ бо афзоиш ёфтани шумораи аҳолӣ норасоии симхонаҳо ва ҷойи нишаст ба миён омадааст. акнун баъд аз сохтмон ва таъмиру таҷдиди муассисаҳои таълимӣ ва бунёди симхонаҳои иловагӣ дар деҳоти ноҳияи мазкур ин мушкилот ҳалли худро меёбад ва ҳамзамон сифати таълиму тарбият дар ин муассисаи таълимӣ беҳтару хубтар хоҳад шуд. ҳамчунин дар якчанд деҳаҳои ноҳияи рӯдакӣ сохтмон ва таъмиру таҷдиди муассисаи таҳсилоти миёна бо 28 симхонаи иловагӣ ва як майдончаи варзишӣ то оғози соли нави таҳсил 2019-2020 сохта ба истифода дода мешаванд. бояд қайд кард ки дар замони соҳибистиқлолии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи махсус дода ба рушду инкишофи бемайлони ин соҳаи муҳими ҷомеа заминаҳои мусоидро фароҳам меорад. хуршедаи наҷмиддин, меҳрӯзи ҷумъа, ахбор. дар шаҳри бохтари вилояти Хатлон дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва тадбирҳои вобаста ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохтмони 37 иншоот ба нақша гирифта шудааст. Самандар Искандарзода гузориш медиҳад. пас аз соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати муваффақонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои ободонию бунёдкорӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат вусъати тоза касб намуд. дар ин даврон дар шаҳри бохтари вилояти Хатлон низ бахшҳои муҳими хоҷагии халқ бо амалӣ кардани барномаҳои мушаххаси давлатӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида, ҳамчунин симои зоҳирии шаҳр куллан дигаргун гаштааст. дар ин муддат дар шаҳри бохтар аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр бо ҷалби сармояи дохилӣ алалхусус ҳавасманд гардонидани соҳибкорону сокинон корҳои бунёдкориву созандагӣ авҷ гирифта, сохтмону ба истифода додани як зумра иншооти таъиноти маишию маъмурӣ бо тарҳи муосир татбиқ гардидааст. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва тадбирҳои вобаста ба солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри бохтар сохтмони 307 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, дар соли 2018 24 иншоот ва дар 6 моҳи соли 2019 бошад 36 иншооти дигар сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҳамчунин дар соли 2019 2 километр роҳи шаҳр таъмири асосӣ карда шуда, 10 гулгашту боғи фарҳангӣ фароғатӣ бунёд гардид. дар беш аз 100 иншооти дигар бошад раванди корҳои ободонию бунёдкорӣ дар асоси лоиҳаи муосир бо маром идома дорад.
дар шаҳри бохтар иншооти баландошиёна беш аз 400 ададро ташкил медиҳад ки то имрӯз зиёда аз 100 иншоот рангубор карда шуда ин тадбири некро сокинон ба таври дастаҷамъона идома дода истодаанд. мавриди зикр аст ки дар иншооти сохташаванда шумораи зиёди сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор шуда баъди мавриди истифода қарор гирифтан қисми зиёди шаҳрвандон низ бо шуғли доимӣ фаро гирифта мешаванд. зеро ҳар иншооти бунёдшаванда бо назардошти фароҳам овардани шароит барои мардум, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва рушди сатҳи иқтисодӣ сохта мешавад. натиҷаи корҳои ободонию бунёдкориеро ки дар асоси нақшаи мушаххас сурат гирифтааст имрӯз ҳолати воқеӣ нишон медиҳад. кӯчаву хиёбон ва гулгашту роҳравҳои шаҳри бохтаро гулу буттаҳои шинонидашуда зебову гуворо намудор мекунанд. корҳои ободонию бунёдкорӣ бо назардошти талаботи замони муосир бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиди кору фароғат барои сокинону меҳмонони маркази вилояти хатнон шаҳри бохтар амалӣ гардонида шудааст. дар баробари сохтмони иншооти таъиноти гуногун чароғонкунӣ ва равшannамоии маркази шаҳр низ бо суръат ҷараён дорад. истифодаи имконоти фароҳам овардашуда ва фаъолияти дастаҷамъонаи сокинон аст ки натиҷаи некро ба бор овардааст. умуман дар ҳудуди шаҳри бохтари вилояти хатнон дар тамоми бахшҳо комёбиҳо назаррас буда дар роҳи боло бурдани соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва тадбирҳои беҳдошти сатҳи зиндагии мардум корҳои мушаххас амалӣ мешаванд. самандар искандарзода, раҷабалӣ маҳмадалӣ аз шаҳри бохтари вилояти хатнон барои барномаи иттилоъоти ахбор. аҳолии ҷамоати деҳоти ҳиҷбораки ноҳияи рашт тариқи иқдомҳои дастаҷамъона таъмири канали шӯрак фолмаро ки масофаи 11 километрро ташкил медиҳад аз нав барқарор карданд. бо анҷоми корҳои таъмирӣ дар фасли тобистон зиёда аз 300 гектар кишти картошка ва дигар зироати кишоварзӣ обёрӣ карда мешавад. гузориши идигули маҳмуд. канали шӯракфолмаи ноҳияи рашт асосан соли 1973 бунёд шуда масофаи он зиёда аз 11 километрро ташкил медиҳад. ин канал аз сатҳи баҳр дар баландии 2700 метр ҷойгир буда иншооти мазкур бо мақсади обёрии заминҳои кишоварзии ҳудуди ҷамоати деҳоти ҳиҷборак бунёд шуда буд. бо мақсади фаъолияти мӯътадили канал шурӯъ аз қисмати сарбанди асосӣ ба масофаи қариб 3 километр об тариқи қубурҳои оҳанӣ ҷорӣ мешавад то шабакаи обрасонӣ аз офатҳои табиӣ эмин нигоҳ дошта шавад. аммо ҳамасола боришоти барфи зиёд ва офатҳои табиӣ боиси хароб шудани бештари қисматҳои канал мегардад. ин аст ки мардуми деҳот тариқи ҳашарҳои дастаҷамъона қисматҳои таъмирталаби онро аз нав барқарор мекунанд. ҷамоат деҳоти ҳиҷборак ҷамоате аст ки фақат ба кашкакорӣ машғулай. торина 150 гектар майдон дар мо кишти картошка гузаронда будем. имсол мо кишти картошкаро ба 172 гектар расондем ки рости гап имкониятҳо ҳаст ки мо амира то 200 гектар бирасонем. ҳосилнокии заминҳои ин мавзеи баландкӯҳ дар қиёс ба дигар деҳоти ноҳияи рашт бештар мебошад. аз зиро деҳқонон марҳила ба марҳила майдони кишти картошка ва истеҳсоли маҳсулотро зиёд намуда ба кишгардони заминҳо низ диққати ҷиддӣ дода мешавад. бо мусоид омадани боду ҳаво дар талутепа ва доманакӯҳҳо алафи зиёде рӯйдааст. аҳли заҳмати хоҷагиҳои кишоварзӣ ба ҷамъоварии алафҳои табиӣ ва юнучқазору эспарсет шурӯъ карданд то барои давраи зимистонгузаронӣ ба қадри зарурӣ хошок захира намоянд. аз рӯи ҳисоботи пешакӣ дар сурати таъмиру азнавсозии канали шӯракфолма ва аз худкунии заминҳои бекорхобидаи ҳудуди ҷамоати деҳоти ҳиҷборак шароит муҳайё мегардад то дар ин мавзеи баландкӯҳ майдони кишти картошка ба 300 гектар расонида шавад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи рашт. тайёр кардани консерва аз меваю сабзавот дар ҳар оила фароҳам мегардад ки барои зимистон ғизои иловагӣ захира карда шавад. сокинони деҳаи хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз сабзавоту мева бо маҳорати хос консерва омода менамоянд. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. дар деҳаи хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зиёда аз 10 000 оила мавҷуд ва дар ҳар хона имрӯз дар давраи пухтарасидани анвои сабзавоту мева аз он консерв тайёр мекунанд. мо дар маҳаллаи ҳавузаки поён дар якчанд оила шоҳиди тайёр кардани чунин консервҳои сабзавоту мевагӣ гардидем. ба гуфти раиси маҳалла Бароҳат Ҷалилова, занону духтарони маҳаллӣ бештар ба тайёр кардани чунин маводи ғизоӣ машғуланд.
ما حرکت میکنیم هر چی بیشتر کنسرو بسیارتر تیار کنیم چون که ویتامین های هر خیلی دارد برای زمستان فایده نمی باشد. дар оилаи разоқовҳо кадбонуи хона бо духтару келинҳо аз якчанд нави меваю сабзавот консерв тайёр карда боз бо пухта расидани навъҳои дигар хелҳои нави консерв омода менамоянд. Кадбонуҳо бо истифодаи анъана таҷрибаи омӯхта аз як нави мева ё сабзавот якчанд намуди консерв тайёр мекунанд. бар замми зиёд кардани ҳаҷми консерв дар хона анвои он риоя кардан ба қоидаҳои тайёр кардани онҳо талаботи санитарӣ муҳим аст. дар ин кор таҷриба машварату маслиҳату аз ҳамдигар омӯхтан маҳорат доштан лозим аст. дар ин бобат як тадбири муҳим амалӣ гардид. 15 нафар занону духтарони маҳалларо оид ба тарзу усулҳои тайёр кардани консерв аз сабзавоту мева дар шароити хона ташкилоти ҷамъияти одри нов ба омӯзиш фаро гирифтааст. имсол дар кишвар аз ҷумла дар вилояти Суғд ҳосили меваи донакдор фаровон аст. аз анвои сабзавот низ ҳосили хуб мегиранд. ҳар оила аз ҳосили мавҷудаи дарахтони мевагии қитъаҳои назди боғот, сабзавот ва аз бозор харида консерва тайёр мекунанд. тарзи нигаҳдорӣ низ яке аз масъалаҳои асосии захираи консерви хонагӣ буда дар деҳаи хистеварз аз ҷумла меваи хушкконидаи ангур ва туту зардолуро бо усулҳои хоса нигаҳ медоранд. дар хистеварзи мо анъанаҳое буданд ки барои захира кардани маҳсулотҳо аз ҳамин равған оғоз карда то биринҷу мошу иҳо ҳамошон захира мекарданд. масалан қоқи зардолуро дар сабатҳо ва халтаҳои чит ва суф нигоҳ медоштанд ки имрӯз пешравӣ шудааст ва бисёртар ҳоло маҳсулотҳои ҳамин зардолу умуман барои қоқиро дар зарфҳои шишагин маҳкам карда нигоҳ медоранд ки ин ҳам беҳтарин усулҳо мебошад. дар қатори афшура, шарбат, нӯшобаи мева, гулчини омехтаи мевагиҳо, гулчини сабзавот, пухтани ҳар гуна мураббо аз сабзавоту мева аз анъанаи хубу таъмини оила бо ин маҳсулоти ғизонок аст. мо аз зардолу мураббо тайёр карда истодаем. мураббои зардолу хеле фоидаовар аст. дар мавсим аз якчанд хел вай меваю сабзавот мураббо тайёр мекунем. аз анҷир, ангур, себ, қулфинай, малина. консерви хонагӣ чун дар ин маҳаллаи деҳаи хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҳар як оила аз захираҳои ғизои табиӣ, витаминдор ва манфиатбахш ва муҳимтар аз ҳама захира барои ҳар оилаю ҳар хона мебошад. Равзали Раҳмон, Илёс Бобоҷон аз деҳаи хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ахбор. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ 162 нафар корманди соҳаи маориф ба курсҳои бозомӯзӣ ҷалб гардиданд. дар ин давра тибқи барномаи давлатӣ дар бештари мактабҳо бояд кабинетҳои фаннӣ низ бо таҷҳизоту айёниятҳои хониш ҷиҳозонида шаванд. гузориши Саид Ҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршедди Нодирхон. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ вилояти Хатон дар асоси нақша чорабинии шуъбаи маориф барои бархурдор шудан аз роҳу усулҳои фаъоли таълим ва баландбардоштани дониши тахассусии кормандони соҳа беш аз 100 нафар омӯзгорони зиннаи аввали таълими мактабҳо, мураббиёни муассисаҳои томактабӣ ва марказҳои инкишофи кӯдак ба курсҳои бозомӯзӣ ҷалб гардидааст. мо ният дорем ки то оғози соли хониши нав омӯзгоронро марҳила ба марҳила ба курсҳо ҷалб намуда дар ин замина савияи дониши омӯзгоронро баланд бардорем. машғулиятҳои бозомӯзии омӯзгорон ва мураббиёни муассисаҳои томактабӣ дар асоси барномаи махсус ки он тамоми ҷанбаҳои баланд бардоштани сифати таълимро дар бар мегирад беш аз 10 рӯз идома ёфта дар он мутахассисони донишкадаи такмили ихтисос ва бозомӯзии кадрҳои соҳаи маориф бо истифода аз технологияи муосир ва ташкили кори гурӯҳӣ дониши тахассусии кормандони соҳаро баланд мебардоранд. ба андешаи масъулин агар солҳои пешин чунин бозомӯзӣ дар шаҳрҳои Душанбе, Кӯло ва Бохтар сурат мегирифт барои пешгирӣ аз хароҷоти иловагӣ дар ин сам ва ҳарчи бештар ба бозомӯзӣ фаро гирифтани омӯзгорон соли дуюм аст ки дар ноҳия чунин курсҳо ташкил ва беш аз 200 нафар кормандони соҳа ба бозомӯзӣ ҷалб карда мешавад. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ дар баробари ташкили чунин курсҳо бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати таълим тибқи барномаи давлатӣ муҷаҳҳазгардонии кабинетҳои фаннӣ низ идома дорад. дар муассисаи таҳсилоти миёнави рақами 17 ноҳия бо дастгирии соҳибкорон ва хатмкардагони ин муассисаи таълимӣ 4 кабинети фаннӣ пурра бо айёниятҳои хониш муҷаҳҳазгардонида шудааст. дар муассиса кабинетҳои физика, кабинети технологияи иттилоотӣ, кабинети технологияи меҳнатро муҷаҳҳаз гардонида ва тибқи нақша чорабиниҳои имсола кабинети биологияро бо тамоми заруриятҳои айёнӣ муҷаҳҳаз гардонидем. то ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мо иқдом гирифтем ки боз якчанд кабинетҳои фанниро
муҷаҳҳаз гардонем ва ният дорем ки дар муассиса системаи кабинетиро бароҳ монем. дар муассисаи таъсисоти миёнави рақами 16 ноҳия низ 3 кабинети фаннӣ бо айнотҳои хониш ҷозонида шудааст. бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва саҳми соҳибкорону шахсони саховатпеша то соли 2021 бояд дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ кабинетҳои фаннӣ бо таҷҳизоту айвонатҳои хониш пурра ҷозонида шавад, зеро ин тадбир низ ба донишандӯзӣ ва хуб аз бар кардани барномаи таълимӣ бахусус омӯхтани фанҳои дақиқ ва иштироки фаъоли хонандагон дар ҳаракати олимпиву ба камол расонидани наврасону ҷавонони лаёқатманд мусоидат хоҳад кард. бияндаҳои гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор. Тансияту хонаобод бошед.